футболбоз як чизи муҳимро бояд донад. ин дар кадом вақту замон хотима додани корномаашон мебошад. бояд донанд ки кай ин корро кунанду ва кай зарур аст ки як зинае поин фароянд. ин гуна бозингарон зиёданд ва биёед бархеашонро бароятон бигӯям. эҳе мардум, футболи аврупоӣ баргашт. имрӯз дар премер-лигаи англия бозиҳои ҷолиб баргузор хоҳанд шуд. яке аз бозиҳои асосӣ ин рақобати челси ва борнмут ба ҳисоб меравад. оё челси дар майдони худ муваффақ мешуда бошад ё не? тамошои ин ва дигар рақобатҳои футболиро бо хизматрасониҳои ширкати 1x ҷолибтар гардонед. дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 бо промокоди тачфут. силкаи бозӣ дар комментария ва ҳама муваффақият. якум Криштиану Роналду. Роналду бо дастаи худ Манчестер Юнайтед моҳи ноябр бо ҳамон интервюи додааш хайру хуш кард. албатта ӯ боз ҷоизаҳои зиёде мехоҳад, вале чӣ хеле маълум шуда истодааст ӯ ба дастаи кӯчаке рафта оиди ояндааш қарор мебарорад. иқрор бояд шуд ки Роналду аллакай қурби худро гум кардааст. ӯ бо нофаҳмиҳо аз девҳои сурх ҷудо шуд ва ба ҷоми ҷаҳон сафар кард. шояд вақти ғуруби корномаи яке аз беҳтарин бозингарон фаро расид. Роналду зинаи поин фаромада дар дастаи осиёӣ бозӣ хоҳад кард. ӯ пулҳои рекордиро ба ҷои бозгашт ба дастаи аввалинаш интихоб кард. дуюм Ҷек Грилиш. Грилиш дигар он бозингари қаблӣ нест. ба назар чунон мерасад ки ӯ ғарқи пулҳои зиёд шудааст. ҷек бозии қаблие ки дар Астон Вилла буд нишон намедиҳад. ӯ бозингари дастаҳои хурд аст ва мебояд бори дигар ба рӯзҳои қаблиаш баргардад ва худро бисанҷад. бахусус баъди ҳунарнамоии Алварес дар ҷоми ҷаҳон, қадру қимати Грилиш дар Сити паст шуд ва ояндааш начандон хуб аст. Астон Вилла зид нест ки бачаи тарбия кардаашро бори дигар қабул кунад. сеюм Ҷеймс Миллер. Миллер аллакай хизмати шоиста дар Ливерпул кард ва гуфтан мумкин аст ки вақти хайру хушаш омад. зебо мешуд агар ӯ ба Лидс бармегашту бозиро идома медод. албатта ӯ он ҷо ситораи даста намешавад, вале барои Лидс қувваи иловагӣ мебахшад. чорум Златан Ибрагимович. ибра дар серияи А набарди шадиде нишон медиҳад ва ҷароҳатҳояш ҳам зиёд шуда истоданд. касе наметавонад ӯро ба чашми кам бинад. ӯ беҳтарин мемонад, вале дар синни 40 расидан ин худ маънои онро дорад ки рӯзҳои ба шумор барояш дар майдон боқӣ мондааст. агар худашро ҳоло ҳам хуб ҳис карда истода бошад, пас метавонад ба лигаҳои сабуктар гузариш кунад. рӯзҳои беҳтаринашро дар амрико ба ёд оварда гуфта метавонем ки MLS ҷои хубе барояш аст. панҷум Марко Асенсио. вақти ками бозиҳояшро дар Реал Мадрид дида, Асенсио мехоҳад тарки даста кунад. фаромӯш набояд кард ки дастаи монанди Реал Мадрид ӯро дигар қабул намекунад. бо ҷоизаҳои зиёду ҷоми Лигаи Қаҳрамонҳо ӯ метавонад ба ягон дастаи поинӣ рафта истироҳат кунад, кореро ки Иско карда буд. шашум Арон Ван Бисака. маҷбур ин гапро мегӯем. Ван Бисака бояд ба Кристал Пэлас баргардад ва он ҷо бозӣ кунад. ӯ дар Манчестер Юнайтед раҳгум задааст ва дар ҳаят ҳатто интихоби дуюм нест. пеш аз тамоман фаромӯш гаштан бояд ӯ тарки даста карда дар дигар ҷо бозиашро идома диҳад. ҳафтум Эдуард Менди. Менди дарвозабони эҳтиётӣ дар Челси аст ва дар бозии нахусташ дар ҷоми ҷаҳон низ бозии хуб нишон дода натавонист. ба ҷои рақобат бо Кепа, Менди метавонад ба дигар даста рафта худро рақами 1 созад. якчанд дастаҳои фаронсавӣ омодаи ба оғӯш гирифтани ӯ ҳастанд. ҳаштум Ҷо Гомес. Гомес бояд Ливерпулро ҳар чӣ зудтар тарк кунад. ӯ танҳо 25 сол дорад, вале мисли 30-солаҳо ба ҳаят мебарояд. ҳоло Гомес чорумин интихоби Клоп шудааст. бечора бача маҳорати худро бо инро аз даст медиҳад. Гомес метавонад ба дигар дастаҳои Англия ки ба ӯ эҳтиёҷ доранд равад. баъдан шонси бозгашт ба дастаҳои бузургро пайдо мекунад, чунки вақт барояш хело зиёд аст. нуҳум Мемфис Депай. Мемфис то ҳол бозингари хуб буданашро дар ҷоми ҷаҳони Қатар исбот кард. дар Барселона бошад ба нақшаҳои хави ҳеҷ рост омада натавонист. омадани Левандовски ба даста вақти бозии ӯро боз ҳам камтар кард. Депай дигар бозингари калидии хати ҳамла нест ки солҳои қаблӣ буд. ягона чизе метавонад кунад ин ба дастае рафтан ки он ҷо лидер шавад.
Дahum Эмил Смис Роу. Смис Роу мавсими қаблӣ ҳунари зебо нишон дод, вале имсол ин гуна нест. Сабаби якум ин ҷароҳатҳои пайдарпайи ӯ ба ҳисоб меравад. Умили дигар бошад, ин омадани дигар бозингарони боистеъдод дар мавқеъе ки ӯ мебошад. Ҳоло Мартинелли бо таҷрибатар карда истодааст ва нақши Смис дар бозӣ кам шуда истодааст. Ӯ метавонад ба дигар даста рафта ҳунари пинҳон кардаи худро нишон диҳад. Чӣ хеле ки Мартинес кард. Кадом бозингар бояд пештар аз ҳама ҷои худро иваз кунад? Дар комментария нависед ва наворҳои навро интизор бошед.